Toyota Camry соли барориш 2008. Мошин гаштагӣ шаҳри Хуҷанд дӯстон. Мани набуди бернаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. 4 паҳроникҳои қафо дӯстон, боз задни камераам дорад. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник. Инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, пробег. 167 000 километр пробег дӯстони азиз. Яъне ҳолати салони мошин, сиденьош лахта будааст. Аболи сиденьо яхе рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Ин оинаҳои сиёҳшишаш то моҳи марта буданд. Мотор 2.4, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чанд? Расходаш 10 та газки 80 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 120 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 754 17 00. Opel Caravan G соли барориш 99. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз, комплектатсияш сотка. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Кондиционерош кор мекунад. Хусусан дохили салон 2 электропакет, ин оиначаҳош электроника, коробкаш механик, инҷа магнитофон дорад, пробег 209 000 километр пробег дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, сиденьош лахтагин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Инҷа шторкҳои қафо бисёр дар як ҳолати хуб. Мотор 1.6, простой, сӯзишвориш бензин. Ҳоли газа дидагиш не дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатош то моҳи январи соли 2022. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 73 19. Сешка Элеганс соли барориш 94. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош то моҳи январи соли 2022. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, центр замок, пробег 162 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, сиденьош лахтагин дӯстон. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишвориш газ, бензин, газаш Евро 4. Расход чанд? Расходаш 10 та газкиди 80 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 56 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 863 32 85. Toyota Camry соли барориш 2007. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ин қафош ва паҳроникош ҳаст, боз задни камераам дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш автомат, титроник, инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, мультирул. Ҳай, пробегаш номаълум, мефаҳмем. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лахта, аболи сиденияҳо рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Мотор 2.4, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? 10 ва 100 расходаш, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 80 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 755 84 06, 98 755 84 06. Opel Sinan, соли барориш 95. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 335 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лахтагин, дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мана мошини ҳамин бародар. Мана мотор 1.6, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта газ? Расходаш 10 киди 115 та мегаштааст, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Мана, дӯстони азиз, ҳуҷҷатош гумрук. Мана нархи мошин 35 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 11 911 85 85. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ба ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.